Дорогая Дия, участница Таджик Шоу, сегодня замечательный день, день твоего рождения. И я бы хотел тебя поздравить с этим днем, пожелать тебе счастья, любви и здоровья. Оставайся такой же жизнерадостной. Мы рады, юмористы, что в нашем коллективе появилась девчонка с таким прекрасным талантом. Береги себя, с днем рождения. Дорогая Дия, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю любви, счастья и семейного благополучия. Всегда будь украшением Таджик-шоу и своей семьи. С днем рождения, Коджон. Дӯстони азиз, ман аз номи худам, аз номи проекти Камеди Шоу иштирокчии Таҷик Шоуро, Диеро, бо рӯзи зодрӯз табрик мегӯям. Илоҳим, 100 сол шав, илоҳим, зуба чиз кард, умуман нашиканаду, то рафт дароз шавад. Ман ин гул аз они ту. Уважаемая Дия, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, любви, крепкого здоровья, благополучия в семье и всего самого-самого наилучшего в этой жизни. Я хотел бы поздравить тебя от имени всех резидентов, твоих близких друзей Таджик Шоу и лично от меня, народного артиста Москвы и Подмосковья, деревни Юкки. Желаю тебе счастья, любви и крепкого здоровья. И это прекрасная роза для тебя. Идет к меня. Поздравляю тебя, резидентка Таджик Шоу Дия, с этим замечательным днем твоего рождения. Желаю тебе всего-всего самого-самого наилучшего, счастья, любви, радости, удачи и бесконечной любви. Худо хоҳад, метро буд шавад, як сол бепул туве. Ман гул туве. Дияи азиз, ту ки иштирокчии шоуи Таҷик Шоу мебошӣ, шоу двор гуфтам бе, чунки реклама максимальный, ва туро аз номи худам, аз номи Шиша Хаус, аз номи ҳамаи юмористони Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қарақалпоқистон, Қазоқистон, вообще ҳамаи истонистоно туя табрик мекунам. 100сола бошӣ, умри дароз бинӣ ва ба корҳои ояндаат, ба сурудҳое ки мо аз ту оянда интизор мешем. Реклама кардамонам бо инҷо якта одам истодааст, ваям намедонам номаш зе. В общем, табрик, хушбахт бош, сарбаланд бош, хонаобод бош, зеки дилатана бошад, ҷомаи амалӣ пӯшад. Ман ин гул қимат не, ҳачиде. Табрик. Ҳама ба қалай, дӯстон. Имрӯз день рождения якта укои худамо, Дия аз Таҷик Шоу. Ҳаматон мешиностон, творчествоаш анча беҳтарин, Хуҷандба анча просмотрош зӯр. Укои худам, ман туя бо зодрӯза табрик мекунам. Илоҳим, 100сола шав, чӣ орзуҳое ки дар дил дорӣ, ҷомаи амал пӯшад, поклонникоту, поклонницаоту, дигару дигараш ганда мӯл шуда бировад. Ҳамеша ба пеш, укоҷон, биябо табрик. Али, ҳама гул ки табрик кард, гул чӣ? Гулам додам датон мёле. Қатор намон. Ма, уко. Привет, Дия, с днем рождения. Тебе здоровья, счастья, успехов, карьерного роста, чтоб у тебя все получалось. Чихеки якта шиноси ман наздикам мегӯн, Ҷамил Тахирович, сад ба не, миллион бобро. С днем рождения! Мана имрӯз барои Таҷикшоу рӯзи нағз, рӯзи зӯр, рӯзи хурсандӣ, чунки яку ягона резидентка мо Дия день рожденияш. Ҳам Дия день рождениятро табрик мекунем. Хусрав. Дия, табрик. Ту ба тамоми муваффақиятҳои мо хоҳонем. Мо ҳама юмористо якта якта гул додан, ҳамаша ҷамъ кардем, мана это букет шуд. Ҳамин букета ҳозир, худо хоҳад, ту бурда месупорем. Дар дилат зе орзу ниятат бошад, ҳамаш ҷомаи амал пӯшида. Илоҳим, солҳои дароз ҳамроҳи мо, ҳамроҳи Таҷикшоу халқро хизмат кара, монда нашуда, клипҳо, саҳначаҳо, роликҳои зӯр зӯр бироварда, ашилои хит, ашилои хит бироварда, ҳамроҳ дуои халқи гирифта гардиму умрат дароз шавад, бахти падару модарат, сиҳат саломат бош. Гапҳои бахаям гуфта партаман. Баха табрик кунак. Дия, укоҷон, зодрӯзат муборак шавад. Илоҳим, 100сола шав, ҳама дилтанги орзуот амалӣ шавад. Мана ҳозир мо ту ин гула мебарем. Ин букет юмора. Букет юмора, гули ханда овар не, накини нормальный гул. Нормальный гули. Ҳама юмористо харда додаги, худаш. Ҳама ту чихе ҳамихе дилат соф, кушод, чихе ҳамаи хандонда мегардонӣ. Мана пешмоам биега, ҳамо мо чеҳрамо кушода мешавад. Ако, ту зубочистка, зубочистка. Эркагӣ мекунад. Зубочистка нағз мебинад. Мебардорим. Барои ҳамон ҳама вақт ҳамихе мо дила кушодагӣ нағз монду, сони дастархон тайёр ки соз мо медем. Мо ҳозир ҳама каса якуна ин гула бурда рост месупурем. Ҳозир рафта день рождения ш табрик кида, дариш тақ-тақ кида, гула метем. 100 сола шав. Happy birthday. То дар шумури дара кушо. Зарби дили ту тики дил гашт, зарби дили ту, зарби дили ту, зарби дили ту тики дил гашт. Биё бигир дастам, пазмони ту ҳастам. Надидаму надидам оромиши дилатам. Биё бигир дастам, пазмони ту ҳастам. Надидаму надидам оромиши дилатам. Ба ту вафодор ҳастам, дилам бо ту бубастам. Ту мавҷи хотиротам, тик мезанӣ ба набзам. Бари, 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 дили маро бари. Чӣ корӣ накунӣ, туро азизам хоҳам ман. Биё бигир дастам, пазмони ту ҳастам. Надидаму надидам оромиши дилатам. Биё бигир дастам.